Assalomu alaykum do'ston va подписчикони азиз. Mana барои шумо имрӯз 6 дона гӯсфанди очабачча барои шумо бана пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, ҳама касе як-якта лайкамонтон, видеороликоимо то охирша тамошо кунтон. Агар гӯсфандо маъқул бошад, агар наздик рафта дида баъдан харидор кунтон. Дӯстони азиз, ҳамагӣ 6 сар гӯсфандои очабачча, обши 12 сар мешавад. Дӯстони азиз, бачаҳошон 4 таш хушхор барра, дута дигара солуқ барра. Дӯстони азиз, хуллас калон дуташ дӯстони азиз 1.5-2 моҳ шудаги бачаҳошон, 4 дигараш 1 ҳафтаина то 2 ҳафтаина. Дӯстони азиз, зоидагиш ба 1 ҳафта 2 ҳафта шудост. Хай мана хурду хӯрок саломатиша бентон, раравиёш ҳама тарафаш тамошо кунтон. Агар маъқул шавад, агар наздик рафта дида баъдан харидор кунтон. Дӯстони азиз, адресо вилояти Суғ, ноҳия Бобоҷон Гафуров. Дӯстони азиз, агар ки харидори ҷазман бошад, агар мана марамад. Дӯстони азиз, барои мол кардан беҳтарин. Дӯстони азиз, акун дар бораи очашон гап мезанем. Дӯстони азиз, очашон дӯстони азиз 3 таш ёш, якум зоиш, баъд чорум якташ сеюм зоиш, дута дигараш чорум панҷум зоиш будаст. Мана бо нархи 10 раз. Дӯстони азиз, ба фикрам бозоранда мехи нарх нест. Агар харидор бошад, агар марамад. Дӯстони азиз, бо нархи 10 раз. Хай мана тамошо кунтон. Дӯстони азиз, ҳамаш бачаҳошон оригинал. Дӯстони азиз, 4 та хушхор барра, дута дигара солуқ барра. Бачаҳошон ҳамаш думбадор, барои мол кардан зӯр. Дӯстони азиз, хуб, мегзарем масъалаи нарху навош. Ва дӯстони азиз, ҳамагӣ 2500 сомонӣ аксия чиста барои подписчикҳо. Дӯстони азиз, бо нархи 10 раз. Агар ки территорияи Хуҷанд бошад, агар доставкаш бесплатно доставка мекунад соҳиби мо. Ҳамон фақат территорияи Хуҷанд доставкаш бесплатне. Агар тарафҳои Душанбе бошад, агар гуфтаги нархҳомо зиёдтар карда ё камтар карда масъалаи доставкаш ташкил мекунад. Ба фикрам ин нарх ба дар бозор ёфта наметавонед. Моли очабачча, дӯстони азиз, гӯсфанди очабачча 3,5-4,500 сомон меистад. Мо барои шумо бо нархи 10 раз 2500 сомонӣ боз камутон муомила дорад. Дӯстони азиз, агар маъқул бошад, агар занг занетон, харидор кунтон. Дӯстон, марамад чиста барои подписчикҳо гӯсфандои очабачча. Ман ин бачаш уже анча калон шуда мондагӣ, 1.5-2 моҳа шудагӣ. Дӯстони азиз, хай ма ҳама тарафаша нишон додем. Агар маъқул бошад, агар бо наздиктар мебинтон рафта. очаҳошонам калон майда не. Дӯстони азиз, гӯсфандо ҳамаш очаҳошон ки бачаҳошонам анча калон шуда мондагӣ. Харидоро бошад, агар марамад.